ана гӯшберони мо дар хоҷасанхок дар кӯҳистони хоҷасанхок мо як дег гӯшберон партофтем намерасад. Худову шукр аввалот ки калон аст дар дуюм дегам партофтем мана аввал думба партофтем мана яке аз поварои калон хоҳарчаи мо гулчаҳҷон кани ков гӯшберона ков ба кани гӯшберона ков мана думбачоя партофтем анаку вай гӯшберона ков ана гӯшберон мешавад худо хоҳад. дӯстони азиз биед дар куҷо бошеду шумо ҷойатон холӣ биеду қатимо шинеду хӯред. холаҷон гӯшберони мо дар чанд вақт мепазад? 1 соат 2 соат? 2 соат 2 соат гӯшберон мепазад. инҷа ногуфта намонда ки баландӣ аст. дар баландӣ дертар мепазад. дар баландӣ дертар мепазад. ман кам медонам, кам китоб хондаги ҳастам. бо помир равед умуман бо дертар мепазад хӯрок. мана мо гӯштро ҳоли дам мепартоем. дӯстони азиз халқ бисёр аст. мана бинед халқ омада истода аст. мана Содиқ Паҳлавон яке аз хештавори мо бо мошинаш хештав овардааст. мана онҷа халқ ҳама буроварда об рафта истодаанд. дӯстони азиз кӯҳҳоро бинед хеле вазеб аст. обҳои мусаффоро бинед. ва бинед чӣ хел обҳои мусаффо омада истодааст аз кӯҳҳо. барфҳоро бинед. мана дӯстони азиз марҳамат биёед. инҷа халқ бисёр аст, туристҳо бисёр аст. мана ми холаҷони мо дар хизмати шумо. холаҷон дар хизмати халқ шумо? бале. амакам ҳам дар хизмати халқ ме? амакҷон номи шумо чӣ? амаки хокиро. амаки хокиро камгап будаянд. биед марҳамат. дӯстони азиз биед гӯшберон карда хӯрда равед.